инак тамошобинони азиз, боз каталоги мо нав шуд. Мо имрӯз дар якум рӯзи каталоги 10/2025 қарор дорем ва дар ин каталог боз консултантҳое ки тоза ба ширкати мо пайваст мешаванд тӯҳфаҳои нав онҳоро интизоранд. каме маълумот дар бораи парашок метим. Парашоке ки 800 грамма ҷавоби 3 кило парашокҳои номии магазина метиҳад. И чӣ кор мекунад? дар ин қошиқи калона як қошиқи майда дар стиральни машина меандозем ва то 10 кило либоса топ тоза карда мешавад. доғи либоса автоматикӣ меравонад ва ҳама чирку хлору даруни барабану турбаҳои стиральни машинаи шумо да ҷамъ шудаги шуста тоза карда мебурорад. ва инаш боша салфеткае ки барои доғи либос. Масалан, шумо ки кӯдакотон ягон ҷо мерен ё ки хутон мерен дар либостон ягон чи мерезонен, ин салфетка кати тоза мекунен тез меравонад. сертификати ҳалол дора бе ягон спирт тайёр шудагиак. чунин парашокҳо дар компанияи Faberlic 1000 намуданд ва барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд аз 23 июн то 14 июл заказ мекунанд дар 1500 рубл. пули тоҷикӣ ки боша 230 сомон чизои дар кори хонашона заказ мекунанд ва ина 1 рубл ё ки 1 диранда аз тарафи компания тӯҳфа мегиранд. гарантирований подарок барои шахсоне ки тоза пайваст мешаванд.